Нутфаи фарзанди нар дар пушти марди қарздор, ё арақ гардад бирезад, ё зи ғам духтар шавад, ё зи ғам духтар шавад. Ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом. Бобиҷон, созӣ? Раҳмат, раҳмат. Шумо ҳам нағзе? Созе? Раҳмат. Боби, лабай. Як савол тумта? Бепарво. Савол боша гуфтанги бачам. Мегум, Бобиҷон? Лабай. Ҳамин чанд қа пул дар кораки пул? Ҳа, ҳа. Зан бигирӣ. Аку бачам, барои зангирӣ ман намедонам ки чанд пул дар корай. Не ки ман ҳамин қишм медонам ки то ҳозир қарз кандесам. Эй, тупаланг! Тупаланг! Эй, тупаланг! Иди бия! Иди, иди! Дав, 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 бия иди! Оста, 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 бақаб, бақаб, ғалтид, бақаб. Ҷошнумон ҳамеша. Ишам ҷошнумон. Ана бачам. Ҳама нархи новоро медони, а? Нархи новоро? Ҳа. Шит. Ҳама нархи новоро ки бидонӣ, ман як хона мерам давида кардам миём, фаҳмидӣ? Дери бад шид бачам. Ман чӣ кор кунам? Ту бест ҳаминҷода савдо кун. Соҳиби дукон шумо бошам, ман савдо кунам. Ман соҳиби дуконам, баъд ту барои ман чӣ медонӣ? Невера. Ана, дидӣ? Оба невера бобиш ёрдам намекунад. Ман савдо кунам. Ҳа, бачам, ин ту бест, ягон харидор ки омад, чизе ки пурсид бачам, нархи ҳама чиро медонӣ. Бо таноштам навиштагиам. Ҳама ки пулшо бигӣ, битемоло бихеза бирава. Майл. Фаҳмидӣ? А нигоҳ кун, бо ягон халқ ноумед нарава иҷа. Майла, майла, фаҳмидам, фаҳмидам. Ба ман ҳоли миём. Майла, майла. Ту паланге. И тарбузотон чанд симия яка? Тарбуз? Ҳа. 20 сомон, 20, 20. 15 сом намеша? 15 сомон? Ҳа. Меша, меша. 10 сом намеша ка? 10? Ҳа. Меша. 5 сом намеша ка? 5 сом? Ҳа. Эй, як симия метум та, мегири тезтар бигӣ, соҳибаш меоя?